Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Аллакай имшаб аниқтара шаби 12 ба 13 ноябр турнири UFC 281 баргузор мегардад, ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ ва якчанд муҳорибаҳои беҳтарини дигар баргузор хоҳад шуд. Ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки дар куҷо ва соати чанд бахши мустақими бепули ин турнирро тамошо карда метонед. барои дастгирӣ мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо давом мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст, ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, шаби 12 ба 13 ноябр дар амрико турнири UFC 281 баргузор мегардад, ки дар он ҳамагӣ 14 муҳориба баргузор мегардад. ва шаби гузашта ҳамаи ин ҷангварҳо вазни даркориро карда тавонистанд. бояд гуфт, ки аз аввалин муҳорибаҳои турнир то охирон муҳорибаҳои турнир ҳамааш муҳорибаҳои шавқоваранд. карди асосии турнир боша яке аз кардҳои беҳтарин хоҳад шуд. ва карди асосиро муҳориба дар вазни сабук байни Дэн Хукер ва Клаудио Пуэлес мекушояд. баъди онҳо муҳориба дар вазни 61 килограмм байни легендаи UFC Фрэнки Эдгард ва Крис Гутерес хоҳад шуд. баъд боз як муҳорибаи дигар дар вазни сабук, муҳорибаи рейтингӣ ва шояд ки муҳорибаи довталабӣ байни Дастин Бриллиант Парье ва Майкл Чендери оҳанин. баъди ин муҳориба боша муҳорибаи унвонӣ байни занҳо, чемпионка Карла Эспарза ва довталаб Джан Вейли. а муҳорибаи асосии турнир боша муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна, муҳориба байни ду рақиби пешина, ду легендаи кикбоксинг ва байни ду душман ки аз якдигар қасд гирифтан мехоҳанд. шоҳи вазни миёна Исраил Адесаня ва довталаб Алекс Перера. шаби гузашта онҳо гуфтанд, ки гапзанӣ бас аст, акнун вақти ҷангидан омад ва мо боварӣ дорем, ки онҳо дар ҳақиқат дар октагон барои якдигарро фавран шикаст додан мебароянд. акнун дӯстон мегзарем ба қисми асосии навор. дар куҷо ва соати чанд бахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда мешавад. турнир шаби 12 ба 13 ноябр аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. а муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 6:00 ба вақти Москва ва 8:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. 5 муҳорибаи асосии турнирро телеканали Матч ТВ нишон медиҳад ва онҳо пахши мустақими худро аз соати 6:00 ба вақти Москва оғоз мекунанд. ана агар ки шумо ҳамаи ин муҳорибаҳоро тамошо кардан хоҳед, пас мо ҳамаи ссилкаҳои даркориро барои шумо ҷамъ карда дар телеграм канали худ Паҳлавон ТЖ пешкашатон мекунем ва шумо метавонед ки пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо кунед. ҳамчунин мо ссилкаи Матч ТВ-ро низ дар телеграм канали худ мегузорем. ссилкаи телеграм канали мо Паҳлавон ТЖ дар описание ва дар якум комментарий закрепидшуда. ва боз шахсоне ки кор доранд ва пахши мустақимро тамошо карда наметонанд, пас ба шумо гуфтанем, ки зиқ нашавен. мо баъди турнир муҳорибаҳои пурраро дар телеграм канали худ Паҳлавон ТЖ мегузорем ва шумо метавонед ки дар дилхоҳ вақти худ даромада онҳоро тамошо кунед. дар навори навбатӣ вомехӯрем. то боздид хонободу сарбаланд бошед.